ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. хоҳарои азиз, шуморо боз ба яке аз беҳтарин маҳсулоти компанияи Faberlic парашоки либосшӯӣ шинос мекунам. яъне ин аз серияи Greenly мебошад. хоҳарои азизи ман, инаш бошад био кондитсионер барои мисол либосҳои спортивни ҳам мешаванд, барои ҳама намуди либос мешаванд. инаш бошад парашокаш. хоҳарои азизи ман, ин парашок дар обое ки жостки ҳастанд, обое ки мисол чхел бигум ина хаф намекунанд, ку каф намекунанд, обои ҳастанд. ино дар ҳамон ҳолатҳо ҳам истифода бурда мешаванд. бениҳоят маҳсулоти хуб ҳастанд. аз он ҷумла хоҳарои азизи ман, барои мисол бисёр кӯдакои мо аллергия метан, худмон ҳолатҳое ҳастанд ки аллергия метем. ана ҳамин антиаллергия мубориза ба аллергия доданай. ин аллергия наметия. хоҳарои азизи ман, артикули ин 11892 мебошад. хоҳарои азизи ман, артикули биокондитсионерш бошад 10895. ино боз гел доранд. ана ҳамин парашокҳое мебинед хоҳарҷонои азизи ман, ино ҳамаш холӣ шудагинд. инора ман истифода бурдагим. ман фақат аз ҳамин истифода мебарам хоҳаро. ина фақат ҳама ино холӣ шудагӣ. баъдан як маҳсулоти нағз медидагии ман хоҳарои азизи ман, ана ҳамин пятнавадители суюн мебошад. хоҳарҷонои азизи ман, ки бениҳоят ман инра нағз мебинем, истифода мебарам. маҳсулоти ҳамеша истифода барандаи ман ҳаминай артикулш 315 мебошад. хоҳарҷонои азизи ман, фаромӯш накунед ами серияи Greenly, албатта ки барои ҳар як хонадони шумо лозимай. шумо ҳаматон мисол ҳаст ки мисол овои мисол жостки ҳаста дар хонаи бисёриҳо ва ҳаст ки кӯдакое ки аллергия метан. ин албатта ки фоиданок ҳастай. баъдан як маҳсулоти дигар ман истифода мебарам хоҳарҷонои азизи ман, ки ана ин атбели ватил, яъне ки сафед мекуна. ин хоб артикули ин хоҳарҷонои азизи ман, ҳозир артикулша биёвум, 328 мебошад. ҳамаи шумо метавонед ки ба сари баланд истифода баред. вақте ки ман истифода бурдам, шуморо тавсия додестам, албатта ки ман беҳуда шуморо тавсия наметам. хоҳарҷонои азизи ман,